мо ҳама дар бораи аҳромҳои мисрӣ медонем. Шояд инҳо пурасрортарин аҳромҳо дар рӯи замин бошад, аммо дар зери об ҳам аҳромҳо ҳастанд. Агар олимони мисрӣ дар хусуси аҳромҳояшон ҳоло ҳам баҳс кунанд, пас ҳақиқати аҳромҳои зериобӣ ба мардум ифшо шудаанд, ки ба шумо Некатоб дар ин видео тақдим ва пешкаш мекунад. мақсади воқеии аҳромҳои зериобӣ омӯхта шудаанд ва шумо инчунин олитарин бозёфтҳо ва артефактҳои зериобиро хоҳед дид. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. дар канали мо обуна шуда зангlaро пахш намоед. Як лайки дигар ва мо наворро оғоз мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. Йонагуни дар солҳои 80-уми асри гузашта ҷопонӣ Кихочиро Аратаке дар соҳили ҷазираи Янгуни ба об даромада дар ҷустуҷӯи акулаҳои молотовӣ буд ва дар зери об чизи хеле калонтареро пайдо кард ва як бинои азимеро пайдо кард, ки ба тӯдаи террасаҳои ҳамвори иншооти сангини аҷиб монанд буд. нуқтаи баландтаринаш аз сатҳи об тақрибан 5 метр буд. пеш аз он лаҳза ҷои асроромез ба чашми одам намеафтод. акнун ин ҷо яке аз асрори оламшумули ҷаҳонист. дар назари аввал чунин менамояд, ки ин муҷассамаи Йонагуни маҳсули дасти инсон мебошад. барое ки он ҷо зинаҳо, роҳҳо ва калонаҳо вуҷуд доранд, тахмине ҳаст, ки инҳо харобаҳои як стадиони қадима мебошанд. замони сохтмон то ҳол мавриди баҳсу мунозираҳои шадид байни бостоншиносон қарор дорад. хуб, геологи зериобӣ Масаки Кимура, ки ба экспедитсияи ғаввосҳоро роҳбарӣ мекард, ба ин назар аст, ки бино аз 2 то 5 ҳазор сол пеш сохта буд. маҳз дар ҳамон вақт замин ҳамвор ва аз сатҳи баҳр баланд буд, пеш аз оне ки зери об рафт. пас аз заминларзаи шадид ин ҷо лақаби Атлантидаи ҷопониро гирифт. бисёриҳо ин маконро харобаҳои фарҳангии қадим медонанд. киштии Сан-Хосе дар соли 1708 ғарқ шуда буд, ки арзиши бори он ба $50 миллион арзёбӣ шуда буд. аммо тибқи маълумоти дигар он метавонист то ба $17 миллиард бирасад. таърихшиносон медонистанд, ки киштӣ тахминан дар минтақаи Картеханаи Колумбия ғарқ шудааст. ҷои дақиқи ғарқшавӣ муддати тӯлонӣ номаълум буд. дар киштии Сан-Хосе тақрибан 700 тонна бор аз ҷумла сунудҳои тиллоӣ ва нуқра вуҷуд доштанд, ки ба Испания интиқол бояд дода мешуданд. пас аз он дар соли 2015 мақомоти Колумбия хабар доданд, ки киштиро пайдо карданд. бо вуҷуди ин ки макони дақиқи киштиро ифшо накарданд, барои ҳуқуқи азхудкунии киштӣ байни онҳо ҷанги воқеӣ оғоз ёфт. Колумбия итминон дод, ки аз сабабе ки киштӣ дар соҳилаш ғарқ шуд ва аз ҷониби шаҳрвандони ин кишвар пайдо шуд, пас тамоми сарватҳои қиматбаҳо ба онҳо тааллуқ дорад. аммо Испания ба ин изҳорот комилан розӣ нашуд. тавре ки тибқи ҳама ҳуҷҷатҳо киштӣ ба салтанати Испания тааллуқ дошт ва дар натиҷа баҳси додгоҳӣ ҳанӯз ҳал нашудааст ва киштии испании Сан-Хосе то ҳол дар қаъри баҳр оромона бо тамоми сарваташ хоб аст. дар соли 2012 як гурӯҳ аз ҷониби миллиардер Ҷеф Безос маблағгузорӣ шуда, ба истифода аз сонори амиқи баҳрӣ дар умқи беш аз 4 километр онҳо боқимондаҳои мушаки Сатурн 5ро, ки киштии кайҳонии Аполлон 11ро, ки аввалин одамонро ба моҳ интиқол дода буд, кашф карданд. пас аз як сол ин мавзеъро бо техникаҳои махсус аз назар гузарониданд. сарфи назар аз он ки як қисми Сатурн ба уқёнус бо суръати баланд афтода ва қисмҳои он дар зери оби шур 14 сола хобида буданд, элементҳои алоҳидаи калони он аз ҳисоби мустаҳкамӣ сифати баланди масолеҳаш комилан хуб нигоҳ дошта шудааст. тадқиқотчиён на фақат сурат гирифтанд, балки 2 двигателро барои замин бардоштанд. процесси аз сатҳи баҳр двигатели Сатурн 5ро баровардан бо ҳама қисмҳояш хеле душвор гардид. барои ин корро анҷом додан маҷбур шуданд, ки харитаи махсуси сеченакаи қаъри уқёнусро созанд. баровардани боқимондаҳо бо истифода аз мошинҳои зериобӣ аз масофаи дур идора карда шуда ба кор монда шуда буд. ба лётчик лозим омад, ки элементҳои аз зери об бо гузашти вақт фарсудашударо нобуд накунад, инчунин қисмҳои зиёдеро аз лой кофта барорад. бо вуҷуди ин амалиёт бо муваффақият гузашт ва ҳоло двигателҳо барои дидани ҳама дар музей намоиш дода мешавад.
чанд сол пеш ба як пашӯҳишгар муяссар шуд ки боқимондаҳои киштиеро ки тақрибан 2400 сол пеш ғарқ шуда буд дар қаъри баҳри сиёҳ пайдо кунад. Киштиро тасодуфан се олим кашф кард ки дар рӯзҳои охири экспедитсия бо мошини зериобӣ ба ҳамин баҳр фуромада буданд. Гурӯҳи мутахассисони амрикоӣ ва булғорӣ хабар доданд ки киштӣ дар чуқури қариб 1000 метр чанд километр дуртар аз соҳили баҳри Булғория воқеъ аст. Киштиро сутунҳо, рул ва ҳатто курсиҳоро барои заврақронҳо хуб нигоҳ дошта шудааст. Бозёфт яке аз қадимтарин киштии солим ба ҳисоб меравад. дар замони юнони қадим иқтисод ва фарҳанг ривоҷ дошт. Юнониҳо дар амфора шароб, равғани зайтун, моҳӣ ва дигар маҳсулотро нигоҳ медоштанд. муҳаққиқон дар қаҳри он даҳҳо аз ин гуна зарфҳоро диданд ва олимон инчунин гузориш доданд ки ин намуди киштии кашфшуда бо нақшу нигори сафоли юнони қадим мувофиқат мекунад. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навории имрӯзаи мо ба охир расид. Агар ба шумо писанд омада бошад, лайкгузорӣ кунед. То навори оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. хайр.